Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони ба дил наздик ба чишм дурум. Хуб гӯш кинед. Бобо ака мегӯянд ки бобо доруоша хӯрд, бобо доруоша нахӯрд. Ана гӯш кинед ки ман чӣ хеле дору мехӯрам. Ман ин хор, хори ватан, хори ваҳдат. Ман ин хори ваҳдат. Ина ман ин кочира бигиҷам. Хоб, хори ваҳдата нигаҳ кар. Ина дидӣ? ин ягон чикрӣ нест, ягон торун нест, ягон ров нест, ягон қорч нест, ягон чағора нест. фаҳмидӣ? ин хора дар ваҳдатҷоном. пурра ина милавои канали ма. Аними хор. бобо чӣ мехӯра? бобо анами хеле чизои табиӣ мехӯра. Манеҷа, намак да. Нишун те? Намак да. Намак да тар мекунем ана нигоҳ кар. хори ватан мегӯм. Анами хоре ки дар лавои канал мерӯя. дар лавои раҳо мерӯя. анами хора. чикрӣ нести, торун неста. я хори ватанҷоно мегӯм. хори ваҳдат, хори деҳаи паси қала, деҳаи қалаи Гулистон. биёен вақти хорхӯрия. инами хора ман хурдастум. лайка бимон, коммент бинавис, дигарода роиш куда хорхӯрӣ биёянд.